бурҷи мавҷафкани телевизион, бинои нави ҳукумати Тоҷикистон, сохтмонҳои баландманзил дар даромадгоҳи ноҳияи Файзобод ва даҳҳо сохтмонҳои мухталифи муосир аз тарҳҳое буданд, ки дар намоишгоҳ озмуни байналмилалии меъморӣ дар Душанбе ҳузур пайдо карда буданд. Бо ин тарҳи сохтмонҳои мухталифи меъморони тоҷик, теъдоде аз тарҳҳои кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои мақоми беҳтарин рақобат хоҳанд кард. тамоми ҳамин лоиҳаҳое ки имрӯз пешниҳод шуданд, ба як гуфте зиёда аз 160 лоиҳаҳо ва тамоми пажӯҳишгоҳҳои ватанӣ дар назар дорем: шаҳрофар, саноатсоз, душанбе шаҳрсоз ва аз меъморони имрӯза ва хатмкардаи донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар ин ҷо пешниҳод шудаанд. теъдоди каме аз ин тарҳҳои меъморони Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифтааст. аксарият ҳанӯз дар қолаби тарҳ ҳаст ва интизор меравад солҳои баъдӣ ба сохтмонашон иҷоза пайдо кунанд. аммо масъулони кумитаи меъморӣ мегӯянд, барои истиқбол аз 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ҳазорон иншоот бо тарҳҳои мунаққаши меъморӣ мавриди истифода қарор гирифтааст. бо заҳмати сохтмончони ватанӣ ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии зиёда аз 23 000 иншоот, аз ҷумла биноҳои истиқоматӣ, муассисаҳои таълимӣ, тиббӣ, хизматрасонӣ, маданӣ ва маишӣ, боғҳои фарҳангӣ фароғат, таъмиру аз навсозии роҳҳои автомобилгард ба истифода дода шуд. солҳои ахир бахусус шаҳри Душанбе ба як шаҳри сохтмонҳо табдил шуда, симои он бо суръат тағйир мекунад. аксари биноҳои қадимӣ, махсусан дар маркази Душанбе, тахриб ва ба ҷои онҳо биноҳои баландқабата қомат рост мекунанд. бархе мунтақидон тахриби биноҳои қадимиро, ки теъдоде ҳам марбут ба таърихи Тоҷикистон аст, иштибоҳ медонанд, вале на ҳамаи меъморон ба ин ақида розӣ ҳастанд. нафаре ки мутахассиси ҳамин соҳа нест, хабар надорад ва ё намедонад, ки ҳамин биноҳое ки ҳозир шумо номбар кардед, ҳамин биноҳо қисман аллакай ба нишаст, рӯ ба нишаст овардаги буданд, қисман фарсуда шудаги буданд, қисман дар он ҷо тарқишҳо пайдо шудаги буд. ҳамин чиз водор кард, ки як рӯз набошад, як рӯз ҳамин биноҳо бояд ки аз навсозӣ карда шаванд. биноҳое ки аз ҷиҳати мазмуну мундариҷаи меъморӣ, биноҳое ки аз сифат ба талаботҳои ҷавобгоҳ ҳастанд, онҳо ба мисоли бинои маслан парлумон гӯем агар, ба мисоли бинои маслан чойхона роҳат гӯем агар, ин биноҳо ҳастанд, ино зеб метиҳанд. қарор аст тарҳи меъмории беҳтарин, ки дар намоишгоҳ озмуни байналмилалии Душанбе ширкат доранд, фардо 9 октябр муайян гардад. меъморони тоҷик бовар доранд, ки тарҳҳои меъмории онҳо дар ин озмун сазовори мақоми шоиста хоҳад шуд.